мулоқоти мазкур бо мақсади иҷрои талаботи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон баланд бардоштани рӯҳи худогоҳиву худшиносӣ ва ширкати фаъолона дар ҳаёти сиёсиву ҷамъиятӣ аз ҷумла дар маъракаҳои интихоботӣ, пешгирии ҳуқуқбайронкунӣ ва ҷинояткорӣ, махсусан шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро, террористӣ ва экстремистӣ, эҳтироми арзишҳои миллӣ, фаъолгардонии ташкилотҳои ҷамъиятӣ, аз ҷумла Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон, маҳфили пайравони пешвои миллат дар асоси нақшаи чорабиниҳои ҳамкории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд роҳандозӣ гардид. Дар мулоқот вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Нуриддин Саид, мудири шуъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси вилояти Суғд Тоҷибой Султонзода, коршиноси комиссияи маркази интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон Нурмуҳаммедов Абдуллоҷон, сардори риёсати адлия дар вилояти Суғд, ректори донишгоҳ ва намояндаи риёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд ширкат намуданд. Баромадчиён перомони мавзӯъҳои интихобот ҳамчун падидаи ҷомеаи демократӣ, маърифатӣ, ҳуқуқӣ ва нақши он дар ташаккули шахсияти ҷавонон, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва нақши ҷавонон дар он, илму маърифат, асоси муқовимат бо терроризму экстремизм ва ифротгароӣ, худшиносии миллӣ ва ифтихори ватандории ҷавонон омили ҳифзи суботи ҷомеа ҳарф заданд. боварӣ аз он дорем ки ҷавонон дар қатори дигар шахсоне ки дар интихобот иштирок менамоянд бетарафӣ зоҳир намуда фаъолона дар интихоботи оянда иштирок менамоянд. зикр гардид ки имрӯз иқдомҳои наҷибу созанде ки дар кишвар роҳандозӣ мешавад ба хотири таҳкими пояҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии давлати Тоҷикистон, фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ барои шаҳрвандон ва мустаҳкам намудани ваҳдати миллии тамоми қишрҳо равона гардидааст. Дар идомаи мулоқот даъват ба амал оварда шуд ки танҳо бо баланд бардоштани зиракии сиёсӣ, маърифати ҳуқуқӣ ва фаъолона ширкат варзидан дар маъракаҳои интихоботӣ, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, эҳтироми арзишҳои миллӣ метавонад дар ҳифзи якпорчагии кишвар ва ваҳдати ҳамагонӣ саҳм гузорад. Дар интиҳои чорабинӣ аз ҷониби комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайати эҳтимолии комиссияи ҳавзаи интихоботӣ оид ба интихоби вакилон ба маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд таъкид гардид ки дар маъракаи муҳими сиёсии кишвар фаъолона ширкат варзида қарзи шаҳрвандии худро ба масъулияти баланд иҷро намоянд. гузориши Сино Ғафурӣ, Нодир Насимзод барои барномаи иттилоотии Паёми Рӯз.